командаи бонувони либостибӣ 10 нафари беҳтаринро ба кор қабул мекунад. касоне ки хоҳиши беҳад баланд доред ва мехоҳед ки дар хона нишаста даромадҳои нағз ба даст биёред, ба ҳамин рақамҳо занг мезанед ва мо шуморо номнавис мекунем. илтимос одамҳое ки ҳавас доранд ҳамонҳо занг зананд. одамоне ки дар ҳақиқат мехоҳанд ки соҳиби маблағҳои калон шаванд занг зананд. дар командаи фаберлик либостибӣ зиёда аз 1000 занҳои хонашин кор мекунанд ва шумо хоҳед бо онҳо пайваст мешавед. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯзам дар бозори корвонем 12 дарвоза шашм биёд барои шумо. ман анқаи чизои индиски папленои индиски. ин паплено вообще фарқияташ ба дараҷаи улия ғавсай баъд ранги киртои жаткаворӣ ё ҷиншавӣ надоранд 100% ҷинҷ намешавад вообще ида утук дар кор нест. баъд вишивка задагиай нархи ё 200 сомон дона дай. вақте ки опт мегирин бо шумода арзон қадар дода метавонам. хеле ки ма кадомида равон мекунем, ҳама чизе ки ма шумода равон мекунам, як бор бопӯшен тамом. дафъаи дига хитон закас мекунем. чибаки беҳад мулоимай касида ки равон кадагӣ ва ё даволния. чиба касе ки пӯшида ира медонам. ё чандта моделош ҳаста, моделош беҳад бисёранд. баъд рисункои пешонам ҳар хела ҳай. рисункои пешон ҳар хела. мана мисол бибинем. ин дига хелай, ин дига хелай, анаиш бо дига хелай. рисункошон ҳамаш ҳар хела ҳастай. баъд расветка ҳам як 20 намуд дора, 20 намуд ранг. ранго 20 намуд ҳаст. ай ҳисоби размер бигирем, ай 46 сар мешад то 60 пуша метавонем ки заказ кунем. чизе ки ман нишон додистам гарантия дора. чибаки ё узбекӣ нестам. чизи тозаи ҳиндустонам. ҳаст ӯзбекистон, не ки вай байрон мешавад. ана чизе ки ман шумо дар нишон метавам доставка мекунам. ин гарантия дора барое ки фирма ҳай, тоза ҳай. мисол касе ки пӯшидай раҳмат гуфтагиай. мана мисол барои мисол ай иш дига хелена. пешаш вообще дига хела. на пеш дига хела. инайда пешаш вообще дига хела. обши кадомида ки маъқул мешавад, на WhatsApp менависа. мо шумода обязательно доставка мекунем. на марҳамат бинен рангош ҳастай. то 60 размера дорем. то 60 размера. ина боло дам ҳастай. чизе ки ӯзи шумо дидестен пака ҳаст. барои ҳамин дер накунем дар фасли тобистон беҳтарин чизе ки ӯзи шумо бояд бипӯшем бигарден ан ҳамин материала ман савед додатон метавонам. чибаки ай чи гузашт инаҷа тигриёшам ҳастанд. тигриёшам ҳастай. баъд нахери материали ранги ҷинсовкошам ҳастай. ҷинсовкошам як 10 намуд ҳастай. 10 намуд ҷинсовка ҳастай. баъд ҷинсовкаи беранг дора, серанг дора. ҷинсовкаш и серангшай. и серангшай. ана и бо беранг. та берангшам беҳад вазеба барое ки ман равон кардам. уже ами заказ кардам. берангтараш мода дай чи балое ки ай бисёр гирифтам. ҷода тугма дора. баъд вишивка дора. агар шумо дар навор бибинед мумкин дар навор натонед дида, не ки ё вишивкаи майда вишивка загиан. ина фирмаш. ба дараҷаи оли зурам. беҳуда ман чиза таъриф намекунам. марҳамат занг бизанед. ман шумо да доставка кунам. именаи барои апои бузбаламай ки мисол мепӯшанд роҳат мекунам. боқӣ сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.